ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯза навори мо мешавад аз бозори Корвон, бинои Корвон Сити, якум ошёна, магазини Ҳамрӯз. биёед пурсед, бо шумода нишон метиҳанд агар ки наёфта бошед. инчунин рақамҳои савдогара дар рӯи экран мемонам. шумо аз худи савдогар метавонед маълумот пайдо кунед. хулос дӯстони азиз, дар иҷа бисёр чизое ки шумо мепурсидед кӯдакона ҳозир пешниҳод мегардад дар навор. марҳамат, янамин хадунок сар мекунем. аз чанд сума сар мешавад нархҳо янамин хадуноко? то чанд сумара? марҳамат, касе ки харидорӣ кардан мехоҳад аз 250 сомон сар мешадаи хадунок, бо арзон мешаи нархҳо то 750 сомонира. на бинед чанд намуд дора, чанд модел дора. баъзе ё бо стол меша, качелик меша, стол меша. хулос инамин чанд модел дора. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. бонувони азиз, занҳои хуби тоҷик, студент духтарако, мехоҳем ки дар хона нишаста кор кунен, яъне пул ба даст биёрен? албатта ки мехоҳен. имрӯз ки бошад, ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро, яъне такрор шавад, фақат занҳо, модарон, студент духтаракои дар хона нишастанд, мехоҳанд ки кор кардан, бар командаи худам ба ширкати Фаберлик ба кор даъват мекунам. коркори беҳтарин аст. аз шумо ягон чизи зиёдатӣ лозим нест. танҳо якта телефоне ки ба интернет пайваст шуда бошад, тамом. шумо аллакай имрӯз ин имкониятро доред. пас фурсатро аз даст надиҳед. дар рақамҳое ки дар болои экран аст ҳатман занг занед ё ин ки нависед. ман ҳамаи нозукиҳои кори Фаберликро ба шумо меомӯзонам. иншоаллоҳи раҳмон якҷоя кор мекунем. кори беҳтарин аст. то ба имрӯз чандин занҳои тоҷики мо, яъне ки занҳое ки дар хона нишастанд, шумо худ шоҳид ҳастед ки ба ҳама орзуи ниятое ки доранд аллакай расида истоданд. шумо ҳам шитобед, дер накунед, худи ҳозир нависед. ҳама нозукиҳои Фаберликро ба шумо меомӯзам. якҷоя такрорам ки шавад кор мекунем. иншоаллоҳи раҳмони раҳим бо Фаберлик ҳама орзуҳои мо амалӣ мегардад. пас ман занги ҳар яки шуморо интизорам. ё чи калибелои хеле музыкальния, на электронный калибел аз 600 сомон сар мешадаи дӯстони азиз. то чанд сума? то 2000 сомона. марҳамат, бо метавонед хитон пурсон шавед аз худи савдогар. инаиҷа чанд намудуш ҳастай. бо маълумоти бештара дар WhatsApp мефаҳмонатона. инаи качелича чанд сумай? инаи детский комплект, ҳамин комплект обчия дӯстони азиз 1700 сомона. шумо давозима детский комплекта нишон метиҳем. касоне ки мехоҳанд, марҳамат. горка дора, дидед, качели дора, горка дора, ҳамихе дидед, баскетболни ай дора, сетка. хулас хушрӯ барои кӯдако. ана бо чӣ дорен? набинед ҳамаи ҳамино чӣ хеле гуфтам аз 650 сар мешад то 2000 сомон. то чанд ҳазора? то 2000 сомона. ай мошинчо чи? мошинчо 80 сомон сар бошад, 180 сомон аст. иҷа давози аз 180 сомон ами мошинчои кӯдакона сар мешавад. то чанд сума? то 5000 сомона. ин амиё мисол чанд сумиян? 350 сомон. айно галинба инайно 3000 сомон. ино чӣ доранд? зарядник, зарядка, порядка, камака, педал газ, ҳама чӣ доштаед дӯстони азиз. бо каседа дар корай пурра бо маълумотах чун дар WhatsApp мефаҳмонанд то на. инами чанд сума? шурӯ калонай инабинед. инаин 5000 сомон, инаиш 3500 сомон. хулас чӣ функсиё доранд? шумо метавонед бо ҳамроҳшон гап зада дар борашон фаҳмед. инаиҷада майдоҳоям ҳастай барои кӯдако. метавонед аз иноям харидорӣ кунед. якчиша нишон метем. 5000 сомонаша ё ина гирон мешава. овоз дора. а коляска аз чанд сума сар меша? то чанд сума?
6000-7000. тамошобинони азиз, аз 300 сомон сар мешидаи нархи коляска то 6-7000 сомона. 7000 сомона кадома мисол примерно тамом кадаги. Ина бине чихе двойка ҳастая, дутага дора, сетага дора. Хулас бисёрай, интихобшон беҳад бисёр. Бо омада муқоиса кунен, бинен. Каседа ки дар кор шид, баъдан метавона харидорӣ кунанд. Доставка низ доштиянд дӯстони азиз. Ҳамроҳи хучон гапзанон кунен, доставка мекунанд, амин борое ки шумо мегирен. Иҷа интихоби коляскаҳошон бисёр, хеле зиёд. ҳама намуд дорад. хулас бо ҳамин навори имрӯза ҷамъ баст мешавад. хайр, саломат бошед.